ба хотири Тоҷиддин Муҳиддин Аҳмад Зоҳир омада буд. Зоҳир Вайдо мега худаш мега оли суруд тамомнашда кафкӯбӣ кард. Зоҳир Вайдо ба муқаддас падар сурудхондагӣ ҳастанд. Зиёдтар аз ҳама ҳамин духтаро рашк мекарданд. Монеъ шуданд ки тайёрае ки Тошканд бояд парвоз мекард бе Тоҷиддин Муҳиддин парвоз кард. Намехостанд ки Тоҷиддин Муҳиддин ба Афғонистон биравад. Революция буд дар санъат. Буданд нафарое ки ина намехостанд ва ҳамихе ба як дарду ғам изҳор мекунанд ки мана набурданд. Ва як тайёра холӣ бо Тоҷиддин Муҳиддин ба Тошкент парвоз мекунад. Ва як хотироти аҷибе ки паси парда дар Афғонистон рух дода буд. Дар як ҳавлӣ марҳум падари мо ду оила доштанд ҳамун замони шӯравӣ. Ва вақте ки баъд аз баромадҳои падар Аҳмад Зоҳир паси парда мега омад, мега як хонум моро дӯст медорад. ҳамун хонум пушти дарвоза омада соат 10 шаб бо шофёрушу бо ҳамун чиз. Рақосу рақоса ҳам омаданаш мумкин буд хонаи мо. Вазиру сарвазир ҳам омаданашон мумкин буд хонаи мо. Ки буд дар ҳамун замоне ки Тоҷиддин Муҳиддин шӯҳратёр шуду тарона мехонд, ки буд ки наздик шавад, мо намегӯем баробар шавад, наздик шавад дар ҳамун сатҳ ки буд. ҳамун кӯчаро ба номшон монданд, кӯчае ки зиндагӣ мекарданд. Мо зиёда аз наздики 100 сурудчона номнавис ва дар ҳамун гӯша гузоштагӣ аст. Пеши санъат ва ҳунари болои Зоҳир Вайдо сар хам мекунам. ҳамин гап барои НКВД ҳамон вақта нописанд омад. салому дуруду бепоён ба шумо, ба он нафароне ки моро ҳамроҳӣ мекунанд. барномаи навбати суҳбати рӯдарӯ ё мусоҳибаи рӯдарӯро мо ба хотири ёдоварӣ кардан аз ситораи шунохтаи тоҷӣ марҳум Тоҷиддин Муҳиддин бахшиданӣ ҳастем. чӣ хотироте аз падар доред ки то ҳол шумо аз он ҳамчун улгӯ истифода мебаред? салому дуруд ба ҳамаи ҳаводорон ва бинандагони шабакаи иҷтимоӣ, алахусус шабакаи шумо. атрофи суоле ки шумо кардед, чӣ бардоште аз рафтор ё ҳунари марҳум падари азиз ё чӣ корҳоеро барои худ улгӯ қарор додан, чунин посух гуфтанӣ ҳастем ки вақте ки падари марҳуми мо аз дунё гузашт, мо синни хеле хурд будем, 12 ё 13 будем. ва дар ҳамин хотироти кӯдаконаву наврасонаи худ навозишҳои падар пеши рӯ ҳаст. насиҳатҳову баъзе таълимотҳое ки фарзанду падар ё падару фарзанд байншон мешавад, ино ҳаст дар зеҳнамон. аммо кам хотироте ки моро аз санъати эшон, аз сафарҳои ҳунарии эшон дар ёд бошад. ман атрофи як ҳодисаи ё як таърихе ки падари азизи моро бисёри саҳнаи шӯҳрату саҳнаи муаррифида пешкаш кард. ин сафари нахустин сафари бигем расмии ҳунарҳои бигем мардуми Тоҷикистон дар ҷумҳурии Исломии Афғонистон буд. соли замони шӯравӣ, соли 89. ва аз гуфтаҳову хотироти баъзе аз наздикҳои падар, дӯстову руфақо ва аз ҷумла суҳбатҳои худшон дар зеҳни мо як воқеа бисёр сабт шудагӣ ҳаст. замоне ки баъд аз сабт кардани
дар фонди тиллоӣ ё дар фонди захиравии тиллоии телевизион ва радио қабл аз сафаршон сурудҳое ки сабт шудагӣ буд ҳанӯзам дар фонди тиллоии телевизион ва радио бояд боқӣ бошад. яъне ҳамаи хонандаҳои ансамбли овозадори гулшан сабти тиллоӣ кардан қабл аз оне ки ба Афғонистон мерафтанд. ба хотири ин ки Афғонистон ҳамон замон чуноне ки имрӯзҳо ҳам мебинем ноорому нотинҷ буд. рафтан буд умед, баргаштан умед набуд. ба ҳамин хотир ансамбли овозадори гулшана аз ҳамаи фаъолошон сар карда то бигем тамоми навозандаҳову хонандаҳову тамоми сарояндаҳошона сабти тиллоӣ кардан дар фонди захиравии хонаи телевизион ва радио боқӣ гузоштанд. дар ҳамин сафар аз гуфтаи марҳум модари азизи мо чунин бархурд кардем ё чунин дарк кардем ки вақте ки дар фурудгоҳи марказии шаҳри Душанбе тамоми гурӯҳ ҷамъ шудан, гурӯҳи эстрадӣ, парвоз бояд Тошкент мешуд. аз Тошкент баъдан парвоз ба Афғонистон буд. дар ҳамин сафар буданд дастҳое ки ё нақшаҳое ки намехостанд ки Тоҷиддин Муҳиддин ба Афғонистон биравад. зеро одатан инсоне ки як истеъдоди самимона дорад, як ҳунари нотакрор дорад, болои ин ҳунар, ин истеъдод як ғурури ҳамун санъату санъаткоришам дар вай эҷод мешавад. ба хотири ин ки ғурури тоҷикии марҳум падар баъзе ҳолат сар хам кардан иҷозат намедод пеши яку ду, баъзе дастҳову баъзе корҳо монеъ шуданд ки тайёрае ки Тошкент бояд парвоз мекард бе Тоҷиддин Муҳиддин парвоз кард. ин аз кадом доира бошад? Масалан аз ҷониби санъаткоро монеъ эҷод кардан? аз ҷониби санъаткоро ҳам ки буданашам тааҷҷуб нест, ба хотири он ки он замонҳо замонҳои шӯравӣ буд. тамоми сохторҳои давлатӣ, мақомотҳо ҳама зери назораи бигем ҷиддии шӯравӣ буд. чӣ мақомоти бигем ҳунару фарҳангу чӣ мақомотҳои бигем ки қудративу ҳамаш назораи сахт мешуд ва чунин шахсиятҳое ки воқеан истеъдодҳои хуб доштанд иҷозат набуд то ба пуррагӣ худшона изҳор кунанд. ина ман аз кадом хотир мегӯм? аз шунидагиҳо ва аз оное ки барои мо дар ин маврид суҳбат мекарданд. вақти падар санъати тоҷика, санъати тоҷикия дар рӯи саҳна овард, то ба имрӯз нафароне ёфт мешанд ки санъатшиносоне ёфт мешанд ки аз ин санъат ба некӣ ёд мекунанд. аз мактаби хоси худи Тоҷиддин Муҳиддин. бале, зеро яке аз аввалинҳое ки то ӯ замона эстрада буд, аммо бар усули ё бар услуби русӣ буд. сурудҳои суханҳои тоҷикӣ буд, аммо мафҳуму маънову менталитети русӣ дошт. аввалин нафаре ки суруди тоҷикӣ, суханҳои тоҷикӣ бигем ки истеъдоди тоҷикиро дар ин санъати эстрада ворид кард, яке аз аввалино марҳум падар буд ва ин як революсия буд дар санъат. будан нафарое ки ина намехостанд. чуноне ки аз таърихҳо мебинем ин шабу рӯз хушбахтона дар телевизион, радио ҳама ҷо
таърихи миллати бузурги мо давр мезанад, ҷавонҳо мефаҳманд, дигар давлатҳо мефаҳмад. Он замонҳо ҳам иҷозат набуд ки ҳар миллате набошад, хосатан миллати номдори таърихии ҳазорсола таърих доштагиҳову ҳазорсолаҳо ҳокиму ҳукумат доштагиҳо сар баланд кунанд. аз ҷумла яке аз шохаҳое ки муаррифӣ мешуд миллати тоҷик истеъдоди ҳар ҳунарманди худи ҳамон миллат буд. ва вақте ки тайёра ба сӯи Тошкент парвоз кард, самолёт парвоз кард, дар фурудгоҳ марҳум падари азиз боқӣ монд ва аз ҳамон фурудгоҳ ба хона занг зад. замоно телефонҳои бигем ҳамон симӣ буд ва телефон дар як деҳа дар ҳамон идораҳои бигем калхозию савхозию шупангҳо мебуданд, дар ҳамон ҷо буданд. вақте ба хона занг заду ба модармон занг мезана, аввалин нафаре ки занг мезана модармон буд ва ҳамихе ба як дарду ғам изҳор мекунанд ки мана набурданд. барои чӣ набурданд? дар ҳуҷҷатҳои ман баъзе нуқсонҳо дида мешудааст, аз сабаби ҳамон ҳуҷҷатҳои ман пурра набуданаш мана набурданд. шумо тасаввур кунед, замони шӯравӣ шаҳрванди СССР вақти хориҷа меравад, тамоми мақомотҳо уна аз таҳти назорат мегузаронанд. ягон хатоие дар ҳуҷҷатгузорӣ ҳатто бояд набошад. чӣ сабаб аст ки дар ҳолати парвоз, ҳамон нав оғоз шудани парвози тайёра, камбудии ҳуҷҷатиро меёванд? инам як барномаи сохта мега буд. модари азизи мо аз шунидани ҳамин сухан бисёр нороҳат мешавад. зуд давон вақтҳо ҳама ҳавлиҳои мо бо амакҳомон як буд, байно девол набуд. давон хонаи бародари калонии марҳум падармон меоянд ки ӯ замон директори шампанзаводи шаҳри нав буданд. ӯ солу замонҳои шӯравида магазинчиҳову завскладо пулдортарини мардум буданд. ва омада аз ҳамин проблема баён мекунанд ки тоҷиддин ба Тошканд парвоз накард. барои чӣ накард? ба хотири ин ки кадом ҳуҷҷати нодуруст будааст. бародари калонишон ба номи Баҳардин Пиров бо мошине ки ҳамон замонҳо бисёр кам буданд, газ 24 мега доштанд, бо ҳамон мошин ба фурудгоҳ рафта ҳуҷҷатҳову чизҳое ки барои падар лозим буду ё ҳамон ҳуҷҷатҳои камбудӣ буд, ҳамонро вақти назора мекунанд мебинанд ки ҳеҷ гапе нест, ҳеҷ мушкилие нест, балки як бахиливу душманӣ аст. як самолётро ё тайёра мегем махсус барои падар иҷора мекунанд бо маблағгузории ҳамаи бигем ҳамон муштариёни ҳамон тайёра ва як тайёра холӣ бо Тоҷиддин Муҳиддин ба Тошкент парвоз мекунанд. ин хизмати бародаронае ки бародар барои фарзанди падари худ кардагӣ буд, барои мо бисёр ҷолиб буд. гӯш мекардем аз забони мубораки модармон ки бародаршон барои ба даст овардани обрӯ эътибори Тоҷиддин чӣ маблағҳо сарф кардагӣ ҳастанд. яъне агар баъд аз ошкор шудани ҳуҷҷатҳое ки воқеан ҳеҷ нуқсон надошт, дигар баҳона ҳамин буд ки ака самолёт рафт. баъд аз оне ки гуфтанд мо иштибоҳи техникӣ шудааст, ҳеҷ камбудие набудааст, ака самолёт рафт, гуфтанд самолёти дигарро мо кироя мекунем, яъне заказ мекунем. заказ кардан самолёта ва Тоҷиддин Муҳиддин падари азизмон танҳо ба Тошкент паридан рафтанд ва он нафарое ки уҷа буданд вақти ин воқеаро диданд
دیگه تن دادن. و یک خاطرات عجیبی که پس پرده در افغانستان رخ داده بود از زبان پدر ما گاه میشنیدیم. زمانی که سرود ای صنم در افغانستان طنین انداز شد که همه خواننده ها را گوش میکردن البته، اما دو نفر را بسیار به طلب به خواهش زیاد گشته و برگشته بسیار طلب میکردن. یک نفر اونا خدا رحمت چون که خرما شیرین بودن از خانم ها و دیگری مرحوم پدر بود که با سرود ای صنم یا 3 بار یا 4 بار برآمد شدگی است. و پس پرده احمد ظاهری ناتکرار، ستاره‌ای که واقعا همزمانی زیاد داشت، خواننده های زیاد بودن همزماناش، آوازخوانه های خوب و بهتر از احمد ظاهر بودن، اما این شهرت و این نام بلندی نصیب احمد ظاهر کی بود، این دیگه هیچ کس رد کرده نمیتونست. من به خاطر چی میگم که همزمان احمد ظاهر بسیار بودن خواننده ها. خیال گفتنی یکی از خواننده ها، یا ظاهر هویدایی که تاجیکستان سفر کرده بود که البته اطراف او گفتم میگذاریم، اینا شخصیت های بودن که آوازهای ناتکرار داشتن، اما این شهرت، این آوازداری، این نامبلندی را با پول نمیشه خریده یا با شناسایی نمیشه به دست آوردن. اینا را چیزهایی هستند که واقعا صمیمی از جانب خالق خداوند برای یک بندش میتید. پس پرده بعد از سرود ای صنم احمد ظاهری شهرتیار نامدار میگه چون پدر نقل میکنن آمدن با ما سلام علیک کردن و به خاطر همین سرود ای صنم و به خاطری که من اونجا سرودخوانی میکردم گروهی انسامبل آوازدار گلشن خانهشان تکلیف کردن به مهمانی. و زمان ها کسی حق و اجازه ای نداد که بدون انکویده قدم یگانجا بیرون دارن، خاصتا دولت های خارجه. این حوزه آزاد است. حوزه بگیم خواننده ها میتونن سهر امریکا باشن بگه آلمان، سهر در مسکو کنسرتی هم بگه فرض کنید در تاشکند. و زمان ها برای در خارجه کنسرت دادن چی کابینت ها و چی دایره ها را میگذاشتن. و وقتی که بعد از برآمدهای پدر احمد ظاهر پس پرده میگه آمد، این علاقه از گفتهای پدر خودشان از خاطرات پدر چون برای دیگر را نقل میکردم ما خورد بودیم در ذهنمون همین سخنها است. و میگه وقتی که ما را تکلیف کردن واقعا میخواستیم رفتن ششتن صحبت کردن با چنین شخصیت ها، اما اجازت وقتی ندادن ما نرفتیم. او زمان هم وقتی که به خاطر تاج‌الدین محی‌الدین احمد ظاهر آمده بود تاجیکستان یا خودی افغانستان، خودی افغانستان پس پرده به خاطر تاج‌الدین محی‌الدین آمده بود، به خاطر دیگر چیز نبود. زیرا یاد داشته باشه سرود لیلی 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 جان به یک ذوق و شوق و یک خوبتر و بالاتر بگیم طنین انداز شده بود. و کنسرتی که در افغانستان کردن چند روز دوام گرفتگی بود. البته در یک کشوری غمزده و جنگ زده وقتی که یک دولت آباد با هنرمنداش میبیان زود پهن میشد و خوف و خطر هم بود. چنان پدر میفرمودن که وقتی ما صحنه نظر میکردیم در صحنه نفرای سلاحی ها بودن، از بس که در همون تالار نشست مخلصا و هوسمندای تماشابین همه بگیم با همون لباس نظامی و جنگی و هم خلقی بودن، بار هم سوی همون مردم کامراها تا خوردگی نبودن برای ثبت کردن.
ба хотири ҳама як ҳолате да буданд ки ҳолати ҷангзада буд. охир ҳама силоҳ да гардан, пулемёто кашол, автомато кашол, аммо мухлису муҳибби бигем санъати тоҷикӣ буданд, алахсус санъати Тоҷиддини Муҳиддин. шумо мегуфтед ки масалан дар ҳамин мо наворҳои хеле марҳумро вақте мебинем бо баъзе санъаткорони зан, масалан Муқаддас Нағвиев ҳам суруд хондааст. вақте ки бо занҳо суруд мехонданд дар хона паси парда, ҳамсараш ягон байслу ҷанҷол ё монегаҳие ҷуфт намекард. рости одатан ҳамон саҳнае ки бо Муқаддас падар суруд хондагӣ ҳастанд, зиёдтар аз ҳама ҳамин духтаро рашк мекарданд, модаро не. мо дар як ҳавлӣ марҳум падари мо ду оила доштанд, ҳамон замони шӯравӣ ду оила доштанд. аммо модари калонии мо ки аз он кас 4 фарзанд доштанд ва модари мо ки аз мо 3 нафар ҳастем, зиёдтар ҳамин духтарҳо вақте рашктов мекарданд, зиёдтар аз ҳама ҳамин Шабнам бисёр рашктов мекард, гиряу нола мекард ки мақсад шумо ҳамо кати ҳам занак ман да ҳамон ҳайбот мегем ҳам хали наоварди ҳавай да хариде гуфта ҳам қа. аммо модаро аллакоям омӯхта шуда буданд, аллакои медонистанд. ҳатто як қиссае ҳаст, қиссае бигем лозим набуд не ки хай шумо барои ҷолиб шудани бо саҳнаву барноматон қиссаи зиндагиномаи аз рӯзгори падар. хонуме як шаб хона меояд, хонум коргари калон буданд, номшона нагирем, яке аз завмакҳои бигем ки магазинҳои машҳури Тоҷикистон. нисфи шаб пушти дарвоза вақте мебиянду ронандашон тах мекунаду, яъне падара мепурсад, мега модари азим ки мега ҳама хоб будем, мега як муддат мега нест шудан рафтан, баъд аз омадан мега дохили вақти кӯпа хоб будан, як овози ханда мешуд, як овози ханда мешуду зуд маҳкам мешуд овоз. билохира ман мега пурсидам ки чӣ сабаб механдем со. мега падар чунин гуфтам падари мо ки агар ма гӯм ҷанг намекунӣ, ваъда мекунӣ ки ҷанг намешем. гуфт хая ки дигар ҷанг намешем, кори шидагӣ шуда ҳар чизе бошад. мега як хонум моро дӯст медорад, ҳамон хонум пушти дарвоза омада соат 2 шаб бо шофёрушу бо ҳамон чиз, ва ман ин ҳолатро дидам ки пушти дарвоза назди хонае ки ман масад зану бачам уҷа ҳаст, ту чиро иҷа омадӣ гуфта мехосту мега я адаб кунам. ва мега ҳамуҷа мега вақти лой буд, мега замин нам буд, мега лой буд, пои ман мега ғеҷид, мега ман афтидам, мега ман да ҳамон афтидагӣ худам хандам гирифта ки ман мақсад ки ҳамон чунон ки санъаткорои асил бисёр одамои нозук мешаванд, оно як бигем ки ҷанговар нестанд, оно мушзан нестанд, лағатзан нестанд. ба хотире мехостам як адаб кунам, да ҳамон ҳаракати худам мега ғалтидам. вақти дуюмбора хестам, мега вақти хестам ӯ мега ӯ хонум мега мошин дашиш рафт, аз ҳамин воқеаи худам мега хандам гирифтаистае ки ман мақсад да ҳамон лой ғалтидам гуфта. яъне бо вуҷуде ки аллакоим модари мо ҳам омӯхта шуда буданд, қариб ки атрофи и гап ҳам намешуд. зеро ман ёдам аст дар тӯи хатнасури мо ҳафтаҳош кати ансамбли овозадори Гулшан бо маълима Мағфират Ҳамроқул, марҳума Хурмо Ширин ва маълима Раҳима Шалоир ки пушти ҳамон хонаи мо як мисли як дача буд, ҳамунҷа нишастагӣ буданд. ҳафтаҳош кати ҳамунҷа бигем суҳбат мекарданд, таронахонӣ мекарданд.
модари мо фақат хӯрок мепухт, дастархон мекарду хизмат мекард ва медонист ки шавҳар, яъне шавҳаршон як одами шинохтаи ҷомеа ҳаст, зеро дар меҳмонӣ рақосу рақоса ҳам омаданаш мумкин буд хонаи мо, вазиру сарвазир ҳам омаданашон мумкин буд хонаи мо, яъне ҳар табақаҳои инсон хонаи мо меҳмон мешуданд ва модарам аллакоин рашки занӣ акс иста дигар ҳамаи ҳолатуда дигар созиш карда будам. шумо ҳамчун писари як санъаткор шинохта атрофи падар таҳқиқотҳои анҷом додед, надодед дар бораи ҳаёту фаъолияти он кас ё ягон рисолаи саргузаштӣ нанавиштед? ростӣ атрофи дӯстони падар мехостем ячи хотирот гузорем, ягон рисолаи хурдам ки бошад дӯстони падар. атрофи ҳамин ячи навишта бошем, кор кардистем, таҳқиқ кардистем, дӯстое ки куҷое нарафтем, вақте дар бораи падар суҳбат мешавад, то ба имрӯз касе ёфт намешавад дар рости мо гуфта бошад ки падари шумо фалон кори минуса дошта буд. ҳар касе ки ва аз ҳар табақаи ҷомеаи имрӯзаи Тоҷикистон вақте суҳбат атрофи падар мешавад, ба некӣ ёд мешавад, мана ҳаминш камтар дар фикр мебарам. боре атрофи дӯстӣ бо падар яке аз дӯстошона вақте васф мекарданд, акаи бобоҷон мегуфтанд аз вахшзамин бисёр дӯстишона ба таври муфассал ки хеле дӯстӣ вақте имрӯз мешунавӣ байни бародарои хуниву бародарои насабии аслӣ шояд ками дар кам бошад, аммо вақте дӯст буданд ин нафаро, боре ман баъд аз муддатҳои зиёд шунида будам ки акаи бобоҷон гуфтани як шахсият дӯсти падар аз вахшзамин. ман боре дар ҳамун сарзамини вахш меҳмон шудем, як маҳфили маърака буд. баъд аз ӯ ба марҳума модармон занг задем ки модарҷон, ҳамун дӯсти падар хонашон куҷода? суроға гирифтем, барои мо ҳам хе гуфтанд. мо ҳам тибқи гуфтаи ҳамун суроға рафтем. хонаҳои пештар хонаҳои барашни буд дар маркази шаҳри Вахш, ноҳияи Вахшда. ва вақти ман як-ду бор садо задам акаи бобоҷон, касе аз дохил овоз набаровад. ман оҳиста оҳиста ворид шудан гирифтам дохили ҳавлишон ва вақти наздик омадам, як саҳнаи аҷибро дидам. саҳна ҳамихе буд ки дар мобайни ҳавличаи майдаҳак як магнитофоне ки он вақтҳо касетагӣ буд, садои падар танинандоз мешуд ва болои ҳамин магнитофон касета ё ками ҳамун рӯпӯши касета ки болош сурат дошт, сурати падар болош гузоштагӣ ва ҳамин дӯсти падар акаи бобоҷон ба як завқу шавқ ҳам гӯш ва ҳам ҳуш ва ҳам назар мекард ба ҳамун сурат ва ба ҳамун дунёи тахайюлоте бигӯем фикришон фурӯ рафтагӣ буд ки ман чанд борҳо фарёд задаму нидо кардам, ман нашнидан. ман болои ҳамин саҳна омадам, ҳамунҷа қоил шудам ва гуфтам ки воқеан дӯстии самимӣ ва дӯстие ки байни он насли гузаштаи мо ва он насли бигӯем падарои мо будиянд, воқеан имрӯз хеле кам дида мешавад. ва атрофи ҳамин дӯстони падар як рисолаи хурдам ки бошад, ман тасмим дорам ки дӯстони падарро ҷамъоварӣ кунем, зеро ҳар ҷое ки рафтем аз падар ба некӣ ёд шудагӣ аст. дар тамоми табақаҳои чунон такрор бошад, табақаҳои ҷомеаи имрӯзаи Тоҷикистон ба некӣ ёд шудани падар моро водор мекунад ки дӯстони падарро ҷамъоварӣ кунем, оноиш ки дар зеҳну хотироти баъзеҳо бошад. аз дӯстон гуфтед, ситораи чун Тоҷдин Муҳиддин ки дар худи ҳамин санъаткорон, дунёи санъаткорон
берақобат намешавад. Албатта рақибам доштам, мо душман гуфта наметавонем. Рақибои сарсахт ки падари шумо аз он ёд мекарданд ки то андозае ки шумо ёд доред киё буданд, набуданд, то кадом андоза рақобатшон ҷиддӣ буд дар ҳамон замон? медонед бародари азиз, вақте рақобат мегем, ҳамин шумо барномаҳои гулшанро агар дастрас кунеду тамошо кунед, охирин баромад мекардагӣ дар ҳамон эфири телевизион, дар эфир мерафтагӣ, охирин нафаре ки мебаромаданд марҳум падар буданд. то ина мебаромаданд ҳамаи санъаткорои хуб, асил, ҳама баромад мегӯянд, аммо ба истилоҳи русӣ бигем заключительный ё хотимавӣ, ки ҷолиб бошаду то ҳафтаи дигар мардума водор кунад ки дар зеҳни ҳамин санъати бигем тоҷикӣ фурӯ раванд, номер ё ҳамон баромади падар буд ки охирин баромад мекард. чунин дар истилоҳ тоҷикои мо як гапи аҷиб доранд, паҳлавонои зур охири маърака майдон мебаромаданд. ва шумо худтонам як қиёс кунед, кӣ буд дар ҳамон замоне ки Тоҷиддин Муҳиддин шӯҳрат ёр шуду тарона мехонд, кӣ буд ки наздик шавад, мо намегӯем баробар шавад, наздик шавад дар ҳамон сатҳ? Кӣ буд? Не, манзури ман ин аст ки ба маънои душманогарӣ масалан аз ақиб душмангарӣ дар ҳама ҷо буд, аммо мутаассифона падари мо азбаски намегуфтанд ё шояд парвои корро надоштанд. ман ёд надорам ки ягон санъаткора ҳамчун душман баён карда боша ки фалони душмани ман, фалони душмани ман. шояд вақти ҳамон унвонгирӣ, баъзе унвоное ки буд ҳамон вақто меомад, ангушумор меомад, ҳамон вақто агар душманӣ нашавад ё шуда бошад, ҳам агар аҷаб не, баъзе хабарҳое ки байни шеваҳои мардумӣ ҳаст ки фалонӣ бо душманӣ унвон нагирифт, фалонӣ ба бахилӣ дар фалонӣ унвон надодан, гапи мардумӣ. аммо рӯйрост ки бигем рақобат мешуду, бахилӣ, ҳар якта ино бӯи худча доштанд. мухлиси Муқаддас Набиева дои Муқаддаса гӯш мекард. мухлиси марҳум бобои Одина фақат бобои Одинаро гӯш мекарданд. ё мухлиси марҳум бобои Зафар фақат Зафарӣ гӯш мекарданд. яъне ҳар як мактаб мухлиси худша дошт ва дар доираи эстрадаи тоҷик нафарои зиёд буданд ки устод Баҳодур Неъмата гӯш мекунанд, ё устод Умарзиёра гӯш мекунанд, ё аз хонумҳо Мағфирату марҳум Хурмоширина гӯш мекарданд. ҳамашон мухлиси худшон дошт. аммо байни ҳамдигар ино, ман бо такрорам боша мегӯм, ҳафтаҳо дарам пушти хонаи мо болои кат, болои об ҳафтаҳо мешитанд ва ҳамон хонаи мо, хонаи калон, зал мегем, ки тамоми асбобу тамоми чизҳои навозандагӣ дар ҳамонҷо мисли як саҳна омода буд, оҷа ҷои машқшон буд. мо гоҳ-гоҳ медаромадем, тамошо мекардем, ҳамонҷо кор мекарданд. ва рақобати шадиде ки барои монеъ бошад дар саҳнаи ҳунар нисбати падар, на падар медонистанд касера ва на касера баён мекарданд дар байни ҷомеа. ба хотири худи марҳум Тоҷиддин Муҳиддин ки зодаи худи шаҳри Ҳисор ҳастанд, омадтар Ҳисор, аз ҷониби ҳукумати шаҳри Ҳисор, аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Туристон чӣ корҳо анҷом дода шудааст? бале, ташаккури бепоён, бисёр бисёр. воқеан ин қадршиносиҳо, ин қадрдониҳо нисбати як санъаткор, як ҳунарманди асил, вақте ки таҳкурсия мекоҳем ки аз куҷо сарчашма мегирад, бевосита бо дастур ва сипориш ва маслиҳатҳои пешвои муъаззами миллат мешавад. зеро ишон воқеан нафароне ки барои миллат хизмат мекунанд ва ҳуввияти миллишон баланд аст
қадршиносӣ мекунанд. аз ҷониби ҳукумати шаҳри Ҳисор, ҳокимияти иҷроияи имрӯза то ба имрӯз дар ҳамон чорабиниҳои ёдбудӣ ки рӯзҳои таваллуди марҳум падар ба ҳисоб меравад, ҷашн мегиранд. аммо дар ҳамон ноҳияе ки қабл аз шаҳр шудани Ҳисор буд, дар ҳамон солу замони бигем нав аз вартаи ҷанг берун шудиста будем, кӯчае ки марҳум падар зиндагӣ мекарданд, яке аз кӯчаҳои марказие ки то ба имрӯз боқӣ мондагӣ ҳаст, редаксионная буд. ҳамон кӯчаро ба номшон монданд, кӯчае ки зиндагӣ мекарданд. ва филармонияи халқии шаҳри Ҳисор ба номи Тоҷиддин Муҳиддин таъсис дода шуд. ва бо супориш ва дастгирии раиси шаҳри имрӯза муҳтарам Қосим раҳбар, санги нимпайкара барои шинохти ҳамин кӯчаи Тоҷиддин Муҳиддин ва барои шинохти ҳамин шахсият дар хотири мардум мондан дастуру супориш шудааст, ки мо ҳам аз забони баъзе дӯстон фаҳмидем. дар аввал ва ибтидои омаданшон ҳамин супориша дода буданд. то куҷо ин кор анҷом мегирад мо бехабарем, рости гап, аммо вақт нишон медиҳад ки чӣ қадар қадри нафаро медонанд ки барои миллат хизмат карданд. ва боз такрорам ки боша, ин қадршиносӣ, ин қадрдоние ки нисбати фарзандои фарзонаи миллат мешавад, ҳамаш сарчашма мегирад аз дастур ва супоришҳои пешвои муаззами миллат. шумо ки дар ҳамин худи осорхонаи ҳамин шаҳри Ҳисор фаъолият кардааст, тасмим нагирифтед ягон гӯша дар ҳамин худи осорхона боз кунед? саломат бошед. соли гузашта, мазарат мехоҳам, 2 сол пеш мо як гӯшае кушодем дар ҳамин осорхона, ки дар сеюм ошёнаи осорхонаи кишваршиносии шаҳри Ҳисор ҳаст. як гӯшае кушодем, гӯшаи Тоҷиддин Муҳиддин, ва таъсис додем ҳамон гӯшаро. чизе ки дар моҳо буд, дастраси мо буд, дар ҳамон гӯша бурдем мондем. ва қиматтарин чизе ки аз падар мерос боқӣ мондагӣ аст, сурудҳошон ва номгӯи сурудҳо буданд. мо зиёда аз наздики 100 сурудшона номнавис ва дар ҳамон гӯша гузоштагӣ ҳастем. шумо ҳоле ба навор мегирен. беҳтарин ва мероси боқимондаи падар ҳамон сурудҳошон буд, ки дар ҳамон гӯша таъсис додагӣ ҳастем, дард шудагӣ ҳаст. ёдовар шавам, аз зеҳнам наравад, вақте ки Зоҳиру Вайдо омад Тоҷикистон, модари азизмон нақл мекарданд, ҳамсари Зоҳиру Вайдо бемор буданд, барои ҷароҳат Тоҷикистони азизи мо оварда буданд. албатта маблағ лозим буд. Зоҳиру Вайдо санъаткор ки буд, консерт монд. ва Зоҳиру Вайдо вақте ки консерт монд, театри Лоҳутӣ қариб ки касе надромад, зеро намешинохтанд Зоҳиру Вайдо ки аст. ва падар вақте мешинохт, вақте шиносоӣ дошт бо ҳунари Зоҳиру Вайдо, дар рӯзи баъдӣ консерта якҷоя монданд. вақте ки Зоҳиру Вайдо танҳо консерт монд, ҳам як театри оддӣ пур нашуд. аммо вақте консерт рӯзи дигар ё чанд рӯз баъдтар сурат гирифт, Зоҳиру Вайдо Тоҷиддин Муҳиддин ҳама ҷо эълонномаҳо нашр шуду, бигем овезон шуд. аз ёддоштҳои баъзе аз ҳатто рӯҳониҳои шинохтаи кишвар ки барои мо нақл мекарданд дар пинҳониҳо, ки мо ҳамон консертҳо панои мерафтем, зеро мухлиси падари шумо будем. дар ҳамин консерт мега вақте мо ворид шудем, боқимондааш аз хотироти модар барои шумо бигӯм, мегам
модар ки шумо хурд будин, шояд ҳами шабнам нав таваллуд шуда боша ё аслан ҳамхел, мега мо дар ҳамо сафи аввал нишастагӣ будем. Он қадар мардум мега буд ки дига аз контрол берун шуд. Якта Зоҳиру Вайдо мехон, якта Тоҷиддин Муҳиддин, якта Зоҳиру Вайдо мехон, якта Тоҷиддин Муҳиддин. Як суруди дуэт якҷоя мега хондан. Зоҳиру Вайдо азбас ки садош басбаритон буд ва ба истилоҳи тоҷикӣ андак-мандак овозро овоз намедонист, мега як ҷо рез буд ва ҳамун рез ба як авҷи бигем боло мега бояд сурат мегирифт. Зоҳиру Вайдо мега ҳамҷоро мега таронахонӣ кард ва мусиқӣ мерафту ба як назари шояд барои модари ман хитофта боша, мега ба як назари масхара ки ба ин андоза авҷои ба ин андоза садопардаи киёзе ҳаст наметавона хонда гуфта ҳамин хел назар мекард. ва воқеан мегам ман модар нақл мекардам, вақти ман ин ҳолата мега дидум, ҳеҷ боварем намеомад ки ҳозир Тоҷиддин Муҳиддин аз авҷи гирифтаи Зоҳиру Вайдо ё аз ҳамун садопардаи гирифтаи Зоҳиру Вайдо болотар танинандоз мекунад ё мехонад. Ва мега Тоҷиддин Муҳиддин як машаи ханда кард ба Зоҳиру Вайдо, чунон мега садои мега махмалинша мега сар дод ки Зоҳиру Вайдо мега худаш мега оли суруд тамом нашуда кафкӯбӣ кард. Зоҳиру Вайдо ин аз хотироти модар ва баъзе нафаро. Ва ҳаминҷа як ҳолат мега сурат гирифт ки то чанд муддат падарра зери суол баъзе мақомотҳо мебурданд. ҳамунҷа падар бо ҳамин гуфтуҳои ҳамин сухан ва бо амалкарди ҳамин кор ки ман пеши санъат ва ҳунари болои Зоҳиру Вайдо сар хам мекунам. ҳамин гап барои НКВД ҳамон вақта нописанд омад ки шаҳрванди СССР набояд пеши ягон давлат, миллат, фарҳанг ва шахсият сар хам кунад. ҳамин хеле фаҳмишо буд. баъд падар чунони баъзе ҳолатҳо мегуфтанд ки дар ҳамон пурсупосое ки шумо пеши як нафар сар хам кардед барои чӣ буд? мегӯям мо чандин боро гуфтем ки мо шахсията сар хам накардем, балки санъати нотакрори ҳамон шахсията сар хам карда будем ва ин як намуди эҳтиром буд. Гуфтам мега чанд кабинетҳоро мега мо гузашта будем. ҳамин хотиротам ки хотироте ки дар ҳеҷ ҷо бори ҳам гуфта шудагӣ нест. аввалин бор дар шабакаи шумо ва барои шумо гуфта шуд. Зинда бошед. Миннатдорӣ хеле боён мекунем ки мусоҳибаи моро қабул кардед. اگر برای چی پدر شما صنعتکار شما در راه پدر نرو بالای منبر با صحبت کردن منم همه از تلاش و از مهنت و زحمت مادر عزیز من
ба даст омадагӣ ҳаст. солҳои 97-98 зиндагӣ ба ҳама мушкил буд. донишгоҳро бас кардем рафтан. ва агар намехонӣ, ширҳои додагима намебахшам. рӯзе модар пурсид ки дарс намери бачам? Гуфтам дигар дарс намери. Барои чӣ намери? Ҳам дандонҳоро кандан, дар дасти ма гузоштан, гуфтан ва барои қори шудан ё барои хонанда шудан ҳофиза не, балки овоз лозим аст. ҳамин чиз моро қори Шамшод кард.